Дар идораи замини ноҳияи Деваштич ҳодисаи куштори ду зан ба қайд гирифта шуд. Ин ҳодиса як ҳафта пеш аз ин, яъне санаи 17 июл рух дод. Бино ба маълумотҳо, занҳои фавтида аз як оила мебошанд. Онҳо дар идораи кумитаи замини ин ноҳия ҳамчун фаррош кор мекарданд, ки дар охир онҳоро ба қатл расониданд. Субҳи имрӯз, санаи 25 июл, сардори кумитаи замини вилояти Суғд Тоҳир Толибзода ҳангоми нишасти матбуотӣ оиди ин қазия ба суоли журналистон посух дод ва таъкид кард, ки дар пайи ҳодиса аввал посбони идора ва сипас мутахассиси пешбари идораи замини ноҳияи Деваштич ҳамчун гумонбар дастгир шудаанд. Ҳоло тафтишот идома дошта, сабаби ба чунин амал даст задани корманди худи идора дақиқ нашудааст. Аллакай аз ҷониби мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ гумонбаршудагон муайян карда шудаанд. Нисбати ин масъала тафтишот рафта истодааст ва одам, яъне мутахассиси пешбари кумитаи идораи замини ноҳияи Деваштич 2 сол боз, аз соли 2020 фаъолият мекунад, ҳозир гумонбаршуда мебошад. Ҳамин кор ба даст задагӣ ба ҳисоби ки тафтишот муайян кардааст, ки сабаби ба ин кирдор даст заданаш ҳозир тафтишот муайян мекунад. Ҳозир мовиам номаълум. Дар нишасти матбуотӣ иттилоъ дода шуд, ки давоми 6 моҳи соли ҷорӣ ду нафар кормандони кумитаи замини шаҳру ноҳияҳо ба ҳаракатҳои ҷиноӣ даст задаанд. Бино ба иттилои сардори кумитаи идораи замини вилояти Суғд Тоҳир Толибзода, дар як ҳолат муовини сардори идораи замини ноҳияи Деваштич айбдор дониста мешавад. Ҳоло нисбати вай бинобар даст доштан дар ришваситонӣ парванда боз шуда, бо ҳалномаи суд дастгир шудааст. Айни замон аз вазифааш низ сабукдӯш шудааст. Ҳолати дигар бошад, аз тарафи мутахассиси кумитаи идораи замини вилояти Суғд ба қайд гирифта шуд. Нисбати вай низ бинобар даст доштан дар ришваситонӣ парванда боз шудааст. Нисбати онҳо аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Даст ба ришватситонӣ зад, бо ҳалномаи суд маҳкум шуд. Чӣ ҳозир аз вазифааш озод карда шуд. Масъалаи дигаре, ки дар нишасти ин ниҳод мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт, ин ҳолатҳои худсарона ишғол кардани қитъаи замин буд. Гуфта шуд, ки давоми 6 моҳи соли ҷорӣ бинобар гузарондани санҷишҳои назоратӣ 99 ҳолати худсарона ишғол намудани қитъаи замин муайян ва ошкор карда шуд. Бештар дар шаҳру ноҳияҳои Деваштич 13 ҳолат, Истаравшан 26 ҳолат, Хуҷанд 10 ҳолат ва боқимонда дигар шаҳру ноҳияҳо аз 4 то 8 ҳолатӣ ба қайд гирифта шудааст. Бинобар дар кирдорҳои шаҳрвандон мавҷуд будани аломатҳое, ки моддаи 338 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ менамояд, ҷой доштанаш, барои додани баҳои ҳуқуқӣ ва андешидани чораҳои қонунӣ ва мақомоти прокуратура пешниҳод карда шуд 99 ҳолат. Инчунин аз ҷониби мутахассисони кумитаҳои идораи замини шаҳру ноҳияю вилоят дар натиҷаи гузарондани корҳои назоратӣ оид ба риояи талаботи қонунгузории замин ҳамагӣ 518 адад ҳолатҳои риоя накардани ҳуқуқи моликии давлатӣ ба замин муайян карда шуда, нисбати 516 адади онҳо протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, бо қарорҳои муовинони сарнозир ва ё сарнозирони давлати истифода ва ҳифзи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят ба маблағи умумии 378 088 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуд ва аз он то ба имрӯз 256,54 сомонӣ ба суратҳисобҳои махсуси кумитаи идораи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят ворид карда шуд ва барои бартараф намудани ҳамин қонунвайронкуниҳо ба ҳамаи замин истифодабарандагон дастурҳо дода шудааст ва қисми зиёди онҳо бартараф ҳам карда шуданд. Қисми боқимондае, ки бартараф карда нашуданд, таҳти назорати кумитаи идораи замини вилояти Суғд ва мақомоти он дар маҳалҳо қарор дорад. Нишасти матбуотии кумитаи идораи замини вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо чор ниҳод: Сарраёсати кишоварзии вилоят, Раёсати беҳдошти замин ва Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд гузаронида шуд. Паҳлӯҳои дигари нишасти хабарии ин чор ниҳодро дар нашрҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. Гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».